Салом, Тоҳири Сафар ҳастам бо ахбори имрӯз сешанбе 7 март ҳамроҳи шумо. Дар ибтидо ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ фармоед. Ӯзбекистон барои мардуми офатзадаи Тоҷикистон 60 тонна кӯмаки башарӣ фиристод. Сафири Тошканд гуфт тарафдори тақвияти ҳамкорӣ ва равои бештар миёни сокинони ду кишвар аст. 8.5 миллион аҳолии Тоҷикистон метавонанд виза бигиранд. Мо ҷонибдори рушди туризм ҳастем. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, фармони бознигаришуда дар бораи манъи вуруди шаҳрвандони баъзе аз кишварҳои мусулмоннишин ба Амрикоро имзо кард. Ироқро аз ин рӯйхат берун кардаанд. Фармоне ки имрӯз аз сӯи президенти кишвар имзо шуд, чораи ҳаётан муҳим аст. Ин амр миллатамонро аз террористони хориҷӣ муҳофизат намуда, амнияти миллиро таҳким мебахшад. Тоҷикистон фурӯши симкартҳои телефонҳои ҳамроҳро зери назорат гирифт, вале сабти дубораи симкартҳо ба мушкилӣ пеш меравад. Тафсили хабарҳо. Ҳукумати Ӯзбекистон рӯзи 7 март ба Тоҷикистон даҳҳо тонна кӯмакҳои башардӯстона фиристод, ки ба гуфтаи мақомот барои мардуми осебдида дар фалокатҳои табиӣ сарф мешавад. Мақомоти кишвари ҳамсоя дар маросими қабули корвони мошини кӯмакҳои башарӣ гуфтанд, саъй мекунанд дар вақти дармондагиву фалокат Тоҷикистону Ӯзбекистон дасти ҳамдигарро бигиранд. Фарзон Муҳаммадӣ ба гузаргоҳи марзии Дӯстӣ ба шаҳри Турсунзода рафт. Корвони кӯмакҳои башардӯстонаи Ӯзбекистон аз тариқи гузаргоҳи Дӯстӣ дар марзи Турсунзода бо Деҳнав вориди Тоҷикистон шуд. Кишвари ҳамсоя 4 мошини ҳомили беш аз 60 тонна хӯрокворӣ, масолеҳи сохтмонӣ ва сӯзишвориро барои сокинони аз офатҳои табиӣ зарарридаи Тоҷикистон фиристодааст. Дар маросими қабули корвон Шоҳқосим Шоҳисломов, сафири Ӯзбекистон дар Душанбе ва раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон Рустам Назарзода бо дигар мақомоти баландпоя ҳузур доштанд. Матбуоти давлатии Ӯзбекистон гуфт, ки кӯмакҳо бо дастури раиси ҷумҳур Шавкат Мирзиёев барои мардуми эҳтиёҷманди Тоҷикистон фиристода мешаванд. В соответствии с распоряжением правительства по поручению президента, нашего президента Мирзиёева Шавката Миромоновича, бо супориши ҳукумат ва шахсан президент Мирзиёев мо 70 тонна кӯмаки башардӯстонаи ҳомили ғизо, либос, маводи сохтмонӣ ва сӯзишворӣ овардем. Ин миқдор кӯмакро мо бо 4 мошини калонҳаҷми борбар овардем. Мо ҳамеша ғамшарики шумо ҳастем. Ба гуфтаи раиси ҷумҳури мо, мардуми тоҷик ва ӯзбек як халқе ҳастанд, ки ба забонҳои мухталиф ҳарф мезананд. Мин баъд низ бо ҳамтоёни тоҷики худ барои ҳифзи мардуми ҳамдигар дар ҳолатҳои фавқулода талош мекунем. Для того, чтобы оказать помощь братскому народу, таджикскому народу, мы всегда чувствуем свою сопричастность. Дар пайи барфбориҳои шадид ва резиши тарма дар манотиқи гуногуни кишвар, ки талафони ҷонӣ ҳам дар пай дошт, Тоҷикистон аз ҷомеаи ҷаҳонӣ хост барои рафъи оқибатҳои табиӣ ба кишвар кӯмак кунад. Ирсоли кӯмакҳои башарӣ ба Тоҷикистонро як аломати дигаре аз беҳтар шудани робитаҳои Ӯзбекистону Тоҷикистон медонанд. Ду кишвар дар аҳди Ислом Каримов, раиси ҷумҳури собиқи Ӯзбекистон, робитаҳои печидае доштанд. Ва баъди маросими қабули кӯмакҳо ҳамкори мо Искандари Фирӯз бо Шоҳқосим Шоҳисломов, сафири Ӯзбекистон дар Душанбе суҳбат кард ва аввал дар бораи имкони сода кардани низоми раводид миёни ду кишвар пурсид. Ба унвони сафир қавл медиҳам, ки барои визагирии шаҳрвандони Тоҷикистон дар сафорати мо ҳеҷ монеа вуҷуд надорад. Баъзе афрод сару садо паҳн мекунанд, ки гирифтани виза дар сафорати Ӯзбекистон ба ғоят душвор ё аслан ғайриимкон аст. Набояд ба чунин ҳарфҳо бовар кард. Ман кафолат медиҳам, ки дар тӯли як ҳафта ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон метавонад визаро бигирад. Албатта, ба ҷуз аз афроде, ки барои нақзи қонунгузорӣ, қочоқи маводи мухаддир ё иштирок дар ҷангҳои мусаллаҳона ба рӯйхати сиёҳ шомил шуданд. Дар мавриди сокинони минтақаҳои наздимарзӣ мо шароити омаду рафтро соддатар мекунем. Ҳоло мақомоти ҳарду кишвар санадеро баррасӣ мекунанд, ки муқаррароти роҳандозии низоми виза ё раводид миёни ду кишвар аз соли 2000-ро таҷдиди назар мекунад. Ҳоло баррасии ин мавзӯъ миёни коршиносони ду кишвар идома дорад ва мо умед дорем, ки мин баъд сокинони минтақаҳои наздимарзӣ метавонанд бидуни виза ба қаламрави кишварҳои якдигар сафар карда, бо хешовандону дӯстонашон мулоқот дошта бошанд. Дар умум, бо назардошти вазъи минтақа ва хатароти ҷаҳонӣ, суҳбат дар бораи сода кардани худи низоми умумии раводид ҳанӯз барвақт аст. Мусоҳибаи комил бо сафири Ӯзбекистон дар Тоҷикистон ва гузоришҳои дигар дар ин бораро метавонед дар вебсайти озодӣ.орг тамошо кунед. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, фармони ислоҳшудааш дар бораи муҳоҷиратро имзо кард, ки аз фармони аслӣ ва ҷанҷолбарангезаш фарқ мекунад. Фармон рӯзи 6 март имзо шуд ва вуруди шаҳрвандони шаш кишвари аксаран мусулмоннишин ба Амрикоро муваққатан манъ мекунад. Ироқ дигар дар ин рӯйхат нест ва онҳое ҳам, ки ҳаққи иқомати Амрикоро доранд, аз рӯйхати баҳсбарангез берун шуданд. Хиромон Бақозода мегӯяд, ин дафъа фармони ислоҳшударо на худи раиси ҷумҳур, балки се мақоми баландпояи Амрико шарҳ доданд. Рӯзи душанбеи 6 март президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп шакли ислоҳшудаи фармони манъи вуруди шаҳрвандони шаш кишвари аксаран мусалмоннишинро имзо кард. Бар пояи ин фармон, ки аз 16 март ба ҳукми иҷро медарояд, шаҳрвандони Эрон, Либия, Сурия, Сомалӣ, Судон ва Яман ба муҳлати 90 рӯз аз ҳаққи вуруд ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маҳрум мешаванд. Додситони кулли Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷеф Сешнс, котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Рекс Тиллерсон ва Ҷон Келли, вазири амнияти дохилии Амрико, фармонро шарҳ доданд. Аз ҷумла Тиллерсон чунин гуфт: Фармоне, ки имрӯз аз сӯи президенти кишвар имзо шуд, чораи ҳаётан муҳим аст. Ин амр миллатамонро аз террористони хориҷӣ муҳофизат намуда, амнияти миллиро таҳким мебахшад. Сипас додситони кул ва вазири амнияти дохилии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико зарурати мавҷудияти чунин фармонро, ки ҳадаф аз он ҳимояи мардуми Амрико аз террористон аст, тавзеҳ доданд. Дар таҳияи тарҳи аввалияи фармон, ки иҷрои он мутаваққиф шудааст, шаҳрвандони Ироқ низ шомили ин рӯйхат буданд. Фармон ба 60 ҳазор нафаре марбут аст, ки аризаи раводиди сафар ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро пешкаш кардаанд. Афроде, ки қаблан раводиди сафар ба Амрико гирифтанд, ҳанӯз ҳам имкон доранд, ки ба ин кишвар ворид шаванд. 27 январ, вақте президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ин фармонро дар шакли ибтидоияш имзо кард, тавзеҳ дода буд, ки мехоҳад ба ин васила амнияти кишварро беҳбуд бахшида, террористонро аз хоки Амрико дур кунад. Вале дар натиҷа вазъи бесару сомон ба вуҷуд омад, зеро дар фурудгоҳҳо мақомоти амниятии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико афродеро боздошт ва ихроҷ намуданд, ки раводиди сафар ба Амрико доштанд. Ин вазъият якида муттафиқони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва ширкатҳои бузурги амрикоиро нигарон кард. 3 феврал як додраси амрикоӣ бо ҳукми худ фармонро мутаваққиф намуд. Ва дар воқеъ яке аз сабабҳои аз рӯйхат берун кардани Ироқ ин будааст, ки мақомоти баландпояи Амрико гуфтанд, нерӯҳои зиёди амрикоӣ дар Ироқ ҳастанд ва бо нерӯҳои ироқӣ ба зидди гурӯҳи Давлати Исломӣ, аз ҷумла дар шаҳри Мосул, меҷанганд ва нерӯҳои амниятии Ироқ дар идомаи амалиёт дар ҳамин шаҳр чанд бинои муҳими ҳукуматиро аз дасти ҷангҷӯёни гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ гирифтанд. Мақомоти ироқӣ рӯзи 7 март гуфтанд, даҳҳо ҷангҷӯи Доишро куштанду чанд маҳаллаи муҳимро ҳам ишғол карданд. Мосул соли 2014 ба дасти гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ афтод. Гузориши ҳамкорони мо дар ин бора тақдим мешавад. Нерӯҳои амниятии Ироқ дафтари намояндагии Бонки Марказӣ дар Мавсил ва як қароргоҳи ҷангиёни гурӯҳи Давлати Исломиро, ки аз ҷониби онҳо ҳамчун додгоҳи адлия истифода мешуд, зери назорати худ дароварданд. Ин додгоҳ бо ҳукмҳои сангину бераҳмонааш, аз ҷумла сангандозӣ, аз болои бом партофтан ва ё буридани дасти маҳкумшуда, маъруф буд. Намояндагии бонк дар Мавсил ҳанӯз соли 2014 аз ҷониби ҷангиёни ин гурӯҳ ғорат шуда буд. Сухангӯи артеши Ироқ полковник Абдуламир Ал-Муҳаммаддавӣ рӯзи 7 март гуфт, ки ин ду сохтмон дар хиёбони марбут ба идораҳои давлатӣ ҷойгир буд ва шаби 6 ба 7 март дар як амалиёти нерӯҳои вижаи ироқӣ ба дасти нерӯҳои ҳукуматӣ гузашт. Ин рейд тахминан як соат идома кард. Дар ҷараёни амалиёт тахминан 10 ҷангии гурӯҳи Давлати Исломӣ кушта шуд. Ба иттилои Муҳаммаддавӣ, осорхонаи марказии Мавсил, ки маҳалли аксу филмсозии ҷангиён буду ашёҳои қадимааш ҳадафи ғорати онҳо қарор гирифт, дубора ба дасти нерӯҳои давлатӣ гузашт. Чунин пешрафт дар амалиёт ба нерӯҳои давлатии Ироқ имкон медиҳад, ки рейдҳои зидди ҷангиёнро дар қисмати қадимаи шаҳр ҳам пеш баранд. Шаҳри қадимаи Ироқ дар каронаҳои ғарбии рудхонаи Текрит ҷойгир аст. Ғарби Мавсил, ки амалиёти амниятии он ҷо ҳанӯз моҳи гузашта шурӯъ шуда буд, маҳалли зисти тахминан 750 ҳазор нафар аст. Низомиёни ироқӣ гуфтанд, ки нерӯҳои онҳо ҳоло қисмати ғарбии пули дуюми болои Текритро назорат мекунанд. Дар пайи амалиёти ҳавоии нерӯҳои амрикоӣ дар Мавсил соли гузашта 5 пули болои дарё нобуд шуд ва ҷангиёнро дар инзиво қарор дод. Нерӯҳои ироқӣ, ки аз ҷониби эътилоф бар раҳбарии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико пуштибонӣ мешаванд, қисмати шарқии шаҳрро баъди 100 рӯзи амалиёт ҳанӯз моҳи январ ба даст оварда буданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон сабти дубораи симкартҳои телефонҳои ҳамроҳ идома дорад ва рӯзона ҳазорон нафар дар марказҳои хидматрасонии ширкатҳои мобилӣ дар саросари кишвар ҷамъ меоянд, то рақамашонро ба номи худ сабт кунанд. Ҳазорон нафари дигар ҳам ҳаст, ки бо шиносномаи каси дигаре рақами телефон гирифтанду акнун намедонанд чӣ кор кунанд. Абдулло Ашуров ин масъаларо дар Душанбе таҳқиқ кард. Дар Тоҷикистон фурӯши симкартҳои телефонҳои мобил дар бисёре аз марказҳои дилерии хусусӣ қатъ шудааст. Гаштугузори мо дар бисёре аз марказҳои дилерӣ дар шаҳри Душанбе собит кард, ки ин марказҳо дигар ба фурӯши симкарт машғул нестанд. Қатъи фурӯши симкартҳо дар марказҳои дилерии хусусӣ бо супориши мақомот сурат мегирад. Дар бархе аз ин марказҳо гӯё мақомот нақси қонун дар фурӯши симкартҳоро ошкор карданд ва бархе дигар дастур доданд, ки аз фурӯши симкартҳо даст кашанд. Ҳоло симкартҳои ширкатҳои мобилиро танҳо дар идораҳои расмии 4 ширкати мобилӣ, аз ҷумла Вавилон, Тисел, Мегафон ва Билайн дастрас кардан мумкин аст. Қатъи фурӯши симкартҳои ширкатҳои мобилӣ тариқи марказҳои дилерии хусусӣ дар Тоҷикистон зоҳиран ба хотири амният сурат мегирад, чунки мақомот аз фурӯши симкартҳо ба шаҳрвандони хориҷӣ, хусусан шаҳрвандони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон нигарон буданд. Аз ин рӯ дар Тоҷикистон ҳоло маъракаи густардаи аз нав сабти ном кардани симкартҳо дар ширкатҳои мобилӣ ҷараён дорад. Ҳоло дар ҳамаи идораҳои 4 ширкати мобилии Тоҷикистон навбатпоии муштариён ба назар мерасад, ки онҳо симкартҳои худро аз нав сабти ном мекунанд. Дар ин замина дар назар аст фурӯши симкартҳои ширкатҳои мобилӣ дар ояндаи наздик тариқи танҳо як ва ё 2 ширкат роҳандозӣ карда шавад. Соли гузашта ширкатҳои мобилии Тоҷикистон дар ин замина аз хадамоти алоқаи Тоҷикистон як номаи хосае дарёфт карда буданд, ки дар он гуфта мешуд фурӯши симкартҳои ширкатҳои мобилӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ танҳо тавассути як ширкат, он ҳам бо номи ООО Омобайл бояд сурат бигирад. Аммо ҳанӯз фурӯши симкартҳо ба шаҳрвандони худи дохили Тоҷикистон тариқи ширкатҳои хурди дилерӣ, ки ба шахсони соҳибкорони гуногун дахл дошт, сурат мегирифт. Аммо ҳоло фаъолияти аксари онҳо барои фурӯши симкартҳо қатъ шудааст ва қарор аст дар ояндаи наздик фурӯши симкартҳо низ танҳо тавассути як ширкат роҳандозӣ карда шавад. Абдулло Ашуров, Шодмон Ятим, Радиои Озодӣ, Душанбе. Дар яке аз рӯстаҳои Ҳинд мактабе фаъолият мекунад, ки он ҷо на кӯдакону наврасон, балки фақат бибиҳо таҳсил мекунанд. Ҳадаф аз ҷалби калонсолон ба таҳсил боло бурдани сатҳи саводи занон дар Ҳинд аст. Миллионҳо нафар дар ин кишвар ҳанӯз ҳам хондаву навишта наметавонанд. Гузориши навбатии барнома дар ҳамин бора аст. Ин ҷо мактаби миёнаи оддӣ нест. Дар мактаби аҷибайчии Шола хондану навиштанро ба заноне ёд медиҳанд, ки сенашон аз 60 гузаштааст. Мактабро дар рӯстои Фанган дар 120 километрии шарқи Бомбай боз кардаанд. Шогирдон, ки пироҳани гулобии либоси мактабиашон ҳаст, ҳар рӯз ба дарс меоянд. Бояд дар як ҳафта 6 рӯз ва 2 соати дарс хонанд. Дарсҳо пас аз нисфи рӯзӣ шурӯъ мешаванд, чунки занҳо аз субҳ то нисфи рӯз ба кори хона ва саҳро машғул мешаванд. Бисёр аз шогирдон мегӯянд, ки таҳсил онҳоро рӯҳбаланд кардааст. Мо хондану навиштан ва имзо гузоштанро ёд гирифтем. Ҳанӯз ҳам хуб ёд нагирифта бошем ҳам, вале аз дарсҳо бисёр хушамон меояд. Дар дарсҳо абзори таълимияро ба кор мебаранд, ки худи шогирдон сохтаанд. Ба мисли тахтаҳо барои алифбо, муаллимони ҷавон бо шогирдон бо эҳтиром рафтор мекунанд. Бачаҳоро сарзаниш кардан мумкин аст. Бо бибиҳо чунин рафтор кардан дуруст нест. Ин ҷо таҳаммул ва муҳаббати самимӣ лозим аст. Баъзе аз занон хуб намешунаванд ё намебинанд. Барои ҳамин бояд дарсро чанд дафъа ва бо садои баланд фаҳмонем. Дар Ҳинд сатҳи саводи аҳолӣ дар муқоиса ба соли 2011 74% боло рафтааст, вале теъдоди занони босавод дар муқоиса бо мардон кам аст. 82 дарсади мардон хондану навиштан метавонанд, вале теъдоди занони босавод ба 65% мерасад. Яке аз сабабҳои аслии бесавод мондани занон дар Ҳиндро никоҳҳои бармаҳал медонанд. Ва гузориш комил дар ин бора дар вебсайти Озодӣ.org ҳаст. Барномаи мо ба поён расид. Худо нигаҳбон.